акция идона рафта истодаи тамошобино успет кунен нигоҳ кунен. Тройкачаи фасони микровилвет. Анай двойкача нигоҳ кунен материалш чихо хушрӯ ишабо. Вая юбка катяй и боша тройкай бруку футболкаву рубашка. Нархошон бовар мекунен шок-шокай. 50 сомон. Марҳама духтарои нархи ягон ҷода нестай. Барои савдо мегирен, барои фарзандотон мегирен, хитонда мегирен. Марамат биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 11 12 дарвоза 5 қатор. Рақамашон ҳаст. Барои маълумоти бештар марамат муроҷиат кунен. Беҳтарин нархҳо ки пешниҳод кардистиян 50 сомоне. Духтаро шок нигоҳ кунен. Костюмчаи фасони джинс 50 сомон шудагай. Размеро ҳам размери майда астай, ҳам размери калония бур қафош ҳам нишон чен. 46 то 52 размер меёбед. Нигоҳ кунен чихо хушрӯчаян. Сабукакан джинси тинакаки хушрӯай духтаро. Марамад ина каседа дар корай 50 сомон кардаган. Баъд инчунин анаи ёра нигоҳ кунен ва ёра бинен болопӯшакҳои хушрӯ ина меоян. Нархошон 50 сомон шудагай духтаро. Бисёриё паплина кати мепӯшанко. Марамад ина болопӯшакҳои фасон безрукавкаҳои хушрӯ 50 сомон. Иҷада бо ина цветчам ҳастай. Ина сиёҳуш аст. И цветам бинен чихо хушрӯай. Мана хаки расветкаи фасон иам 50 сомон шудагай духтаро. Бо и дарозтарай чи а? Аҷоиб хушрӯ. Марамад духтаро нархи шокай бовар кунен. Рақамашон ҳаст дар рӯи экран. Барои маълумоти бештар бо муроҷиат кунен. Бисёри чизошона 50 сомон ва и кожашам 50 сомон кардаган духтарако. Бовар кунен беҳтарин аксиё барои ид рафтестай. Ина биёен харидорӣ кунен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 11 12 дарвоза 5 қатор на 5 қатор. Аз 11 дарвоза ворид гарден духтаро дасти рост 5 қатор. Акцияи дона давом дорад духтаракои азиз. Нигоҳ кунен 70 сомон шудагай. Диден чихо хушрӯчаане лапшая на лапшаи фасон 70 сомон шудагай. ҳоз дига намудошам нишон метам успет кунен. Иҷада бо инаи жатко ҳастай. Иёям бинен чихо платячои хушрӯай 70 сомон. Барои ид акцияи беҳтарин рафтаистай духтаракои азиз. Ай 46 то 50 чанда? Ай 44 то 48 размер астай. Мана дига цветчам астай. Бинен чихо хушрӯай. Нархошон бошад 70 сомон. Мана кадомеша мегирен 70 сомони. Иҷада бада нахи паплинако омадагиай. Ҳамхоҳ хушрӯ паплинакошам. И ҳама размеро ҳаст на паплинора. Диден то 58 та паплинак размер дора. Буро ангошам хушрӯай. Тигмош кушода мешавад духтаро. Нархшон 70 сомон. Шок нарх. Ина барои савдо мегирен, барои хитон мегирен. Марамад муроҷиат кунен дар равакак мисол хубтар ки хитон биёен духтарако. Доставка фақат бори бисёра мекунам. Оптовия иҷа марамад ина метавонен биёен ами як тарам боша 70 сомон ай пеш хичон харидорӣ кунен. Леки барои доставка биген доставка оптовира доставка мекунан. Мана 70 сомон кадомеша мегирен 70 сомон. Беҳад хушрӯай беҳад арзонай борошон. Ина хитон дидестем чихо фасончан. Ва ира бинен чихо хушрӯ. Ина духтаро 80 сомон. Кирта мепирсен марамад 80 сомони анамихе киртои фасона. Акцияи грандиозни сар додагиян. Бинен бирсачои хушрӯ. Иҷада чанд намудая? Ина бино ҳамаш 80 сомони шудагай. Бинен чихо фасонан стилои турки духтаро. Моделош беҳад бисёрай. Иам 80 сомон. Двойкаям 80 сомон. Инай болоям 80 сомония? Ҳамаш 80 сомони. Марамад духтаро барои ид акцияи грандиозни сар додагиян марамад биёен аз акция қафо намонен 80 сомон. Инам хе киртаакора харидорӣ кунен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 11 12 дарвоза мешава. Марамад 5 қатор 80 сомон. Чи киртае ки мебинен 80 сомонай. Мана бо касе ки оптови мегирифтай бо арзон мешуда. Диден духтаро. Инам қисмат дестен ҳамаш 80 сомонай. Паплинакои фасони турецки. Белмандои ай паплинаш нигоҳ кунен чихо хушрӯай. Акцияи грандиозни сар додагиян 80 сомон. Ира биренда материалша чихо хушрӯай. Духтарако
чанд та расветкаш ҳастай марамат акция идона пешниҳод шудагиай 80 сомон. Ина дигар цветоша биненда қисми болора ҳамаи расветкаош ҳастай 80 сомон. сиёҳ, кабуд, зард, бирӯзовый, хулас чи цвете дар кора ина ҳамаш 80 сомонӣ. Размерашон чӣ хел бошад платёра? 44, 46, 48, 50. То 50 Туркияй? Бо Туркия иё 42, 46 хидмонда тугри. 50 то 50 туркира размер аст. Тақрибан то 56 58 хидмона мешава. Марамат духтаро кассе барои хидиш мегира, барои савдо мегира. Марамат биёен. Бозори Корвон тарафи Тило бозор. 11 дарвоза дасти рост, панҷум қатор. Панҷум қатор дасти рост. Боз ҳам аксия духтаракои азиз нигоҳ кунед. Инаи паплинакои фасон бинед чӣ хел хушрӯчанд 100 сомон шудагианд. Ира мешава ҳамчун боло пуш пушед, мешава кирта барин пушед. Хулас 100 сомон. Ҳами ду цвет дорад, а? Ду та расветка дора, размерош чӣ хел ай? Размер 46 то 52 ра. Ай 46 то 52 размер ҳаста. Ина барои савдо мегирен, барои хутон мегирен, материалакша бинед чӣ хел хушрӯай. Нархаш 100 сомон ҳамагӣ. Мана беҳад хушрӯй бисёриё боло пушборе мегирад. Аҷоиба кай ду хуча бинед фасонак. Баъд инчунин як модели дига ҳам ҳаст. Инаи модела чанд карден? 120. Инаи ҳам хушрӯй духтаро 120 сомон. Ай бо расветка ҳастай? Расветка бисёр дора. Ҳозир нишон метем. Болопушакои фасон духтарако нигоҳ кунед. Акция рафтестай нигоҳ кунед. Иҷада ҳам двойко ҳастай. Двойкора 100 сомон, двойкора 100 сомон кардаген. Ина расветкаоша бинед. Болопушора боша 120 сомон. Ази болопушо чанд та расветка ай духтаро. Расветкаоша бинед. Материалошон мелки вилветай бинед чӣ хел хушрӯай. Хулас 120 сомон. Акция идонай духтаро борошон беҳад арзонай дастрасай. این نقطه سودا شما از 50 سومون سر کرده میتونین که خریداری کنین ام لباسای فسون نگاه کنین دخترا کو اینا یو 70 سومون دیدین توی فسون پاپلیناکوی خشروینا پلاتیا 70 سومون کدومش میگیرین دخترا 70 سومون دیدین بازاری کاروان طرف تیلو بازار 11 دروازه دستی راست پنجم قطار اینا گیر بشینم پلاتیا را دنج خشروی 70 سومون من این مدل شماستای خلاص چند مدل دارن نرخ‌های خوبی خوبه رقمشون هست در روی اکران برای معلومات بیشتر مرامت مراجعت کنین